ҳамеша кӯшиш кардам ки дили касеро нашканам, аммо вақте ба худам нигоҳ мекунам, мебинам ки тикка тиккаам. ман дар ҳар ҷое барои ҳар касе ки хубӣ кардам аз таҳти дил кардам, бо ин ки медонистам зарбаашро мехӯрам. ҳамеша кӯшиш кардам ки касеро дар ғамҳояш танҳо нагузорам, аммо ҳеҷ кас нафаҳмид ки ман кай нороҳатам. ҳамеша кӯшиш кардам ки бо ҳама меҳрубон бошам, аммо ҳама фикр карданд ки ман содаам. ҳамаро бахшидам, аммо фикр карданд ки мутаваҷҷеҳи хатоашон нашудам. дили сода доштан товон дорад. ҳар рӯз бояд бидӯзӣ захмоеро ки зиёд аз хуб буданат хӯрдӣ. на, мушкил аз мост, мушкил аз худи мост. дар шаҳре ки одамош асо аз кур медузданд, аз пайи ишқу муҳаббат мегарданд.